бе грамматика забонро омӯхтан мумкин? бо вамбук. Чихел луғат аз ёд накарда гап занем? бо вамбук охи. ҳарфҳоро нашинохта чихел забон меомӯзем? бо вамбук. барои бо як забон гап зада тавонистан солҳои дарозро барои қоидаҳои грамматикӣ омӯхтан сарф кардан дуруст нест. бо аудиокурсҳои вамбук шумо албатта ки аз грамматика ба пуррагӣ даст намекашед, аммо онро бо усули табиӣ аз худ мекунед. шумо ҳар як грамматикаро дар алоҳидагӣ бо қоидаҳояш аз худ намекунед, яъне дар ин ҳолат шумо вобастаи грамматика намешавед. дар вақти гапзанӣ бошад аз ҷиҳати грамматикӣ хато накунам гуфта наметарсед. бале мумкин аст луғат аз ёд кардан ин як чиз асту, онро дар гапзанӣ истифода бурдан дигар чиз аст. аз инро барои луғатҳоро дар алоҳидагӣ аз ёд кардан ҳоҷат нест. калимаҳоро дар ибораҳо ва ҷумлаҳо истифода бурда тавонистан лозим аст. барои ҳамин ҳам бо аудиокурсҳои вамбук шумо луғат аз ёд намекунед. шумо шояд фикр мекунед ки ҳарфҳоро надониста чӣ гуна гап зада метавонед, аммо мо як фикри дигаре дорем. мисол кӯдаки хурдсоле ки на ҳарфҳоро медонаду на китоб хонда метавонад, аммо аллакай гап зада метавонад. ё ин ки вақте ки мусиқӣ гӯш мекунед, ҳатто матнашро нахонед ҳам аллакай аз бисёр гӯш кардан дар майнаатон ҷо мешавад ва шумо такрор кардан мегиред. бо вамбук забономӯзӣ осон ва қулай.